нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва ё аз дарди буғунҳо ва ё аз бемориҳои занона ё бемориҳои мардона ва ё аз дарди ҷигар азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург. Табобат бо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ ва шифобахш карда мешавад. Аз номи канали Юристи Ҷей муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Ман шахсан худам даруни ҳамин конфликтҳо хидма қуш карданӣ нестам. ҳуҷҷатҳои мо 100% хашигирӣ худо д корманди милитсияра дар Федератсияи Россия мо манъ кардем. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристи Ҷей. Тамошобинони азиз, мо имрӯз як д ахбороти нав ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем ва дар давоми барнома комментарияҳое ки нависондагиен, яъне савол нависондагиен, саволотона ҷавоб мегардонем. То охири навор бо диққат гӯш кунен, тамошо кунен, то ба саволотон ҷавоб бигирен. Ва ногуфта намонад ки конкурсе ки ма гузаронидастам рӯзи 25 ноябр ба анҷом мераса. Конкурс дар инами Инстаграм мегзара. Инстаграм дар рӯи экран ҳастай ва билетҳо камтари дига мондагианд. Касе ки билет мехоҳад бихара 5 та билет бихара. Агар 5 билети дига номи ма падарка мешава, инами рақамҳои WhatsApp да бинависонен, метавонен ки билет бо нархи 300 рубл харидорӣ кунен. Аввалин ахбороти мо оиди маоши муҳоҷирон дар Федератсияи Россия боло рафтааст. Чихеле ки мо чанд рӯз пеш қайд карда будем, яъне муовини биноҳои сохтмонии Федератсияи Россия як лоиҳае тайёр кард ва гуфт ки сохтмонҳо аз кори муҳоҷиро дасткашӣ кунанд ва аз сабабе ки муҳоҷиро зиёдаш ба 50,000-60,000 рубл кору фаъолията бас кардан, кам шид қувваи корӣ дар биноҳои сохтмонии Россия. Аз ҳамин сабаб боз музди маош боло бурда шид дар Федератсияи Россия. Музди меҳнати муҳоҷирон дар Русия соли 2021 боло карда шуд. Ин хулосаро нашираи бар асоси омории Бонки ҷаҳонӣ мунташир кардааст. Ба гуфтаи манбаъ, дар соли 2021 ҳаҷми интиқоли пул ба кишварҳои дорои даромади кам ва миёна аз сатҳи пеш аз пандемия зиёдтар аст. Ин маънои онро дорад, ки хориҷиён ба фиристодани маблағҳои бештар ба ватан шурӯъ карданд. Дар семоҳаи сеюми соли 2021 интиқоли пул аз Федератсияи Россия ба дигар давлатҳо нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 10% бештар будааст. Ва мегзарем ба қисми ахбороти дигар. Як қоидаҳои нав барои Федератсияи Россия ворид шидани шаҳрвандои хориҷӣ. Қоидаи нав Русия аз муҳоҷирони пешниҳоди 2 шаҳодатномаи тиббиро талаб мекунад. Яъне ҳар як шахсияте ки ба Федератсияи Россия ворид мешава, аз ҳамин рӯз иборат 2 шаҳодатномаи тиббӣ бояд пешниҳод кунад. аз ҳамаи муҳоҷирони корӣ талаб карда мешавад, ки дар робита ба гирифтор набудани худ ба бемориҳои чун вабо ва нашъамандӣ матраҳ ироа кунанд. Яъне шахсиятҳое ки ба бемориҳои сироятӣ, махсусан бемориҳои сил ва нашъамандӣ, мисол мегирем бемориҳои ВИЧ-СПИД гирифтор набошанд, бояд барои гирифтор набудани чунин бемориҳо дар вақти гузаштан маълумотнома пешниҳод кунанд. қарор дар бораи ба вазорати корҳои дохилӣ пешниҳод намудани шаҳодатномаҳои мавҷуд набудани сироятӣ аз ҷониби муҳоҷирони корӣ метавонад бар асоси лоиҳаи таҳия карда ин ниҳод аз 29 декабри соли 2021 иҷро шавад. Илова бар ин, муҳоҷирон ва шаҳрвандони хориҷӣ ки беш аз 90 рӯз дар Русия иқомат мекунанд, ҳуҷҷатҳои тиббии тасдиқкунандаи нашъаманд набудани онҳо тақозо карда мешавад. Яъне ҳар як шахсияте ки дар Федератсияи Россия зиёда аз 90 рӯз қарор мегирад, ӯ шахсиятҳо низ бояд ҳуҷҷатҳои тиббии нашъаманд набудани онҳо бояд пешниҳод карда шавад. Ва ин лоиҳае ки мо гуфтем шурӯъ карда аз 29 декабр аллакай қувваи қонунӣ пайдо мекунад ва мумкин аст ки баъди соли нав дар ин маврид боз рейдҳо ташкил карда шавад аз ҷониби Федератсияи Россия барои муҳоҷирони корӣ Россия. Ва акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Абдукарим Ибрагимов нависондай: ҳамин гапу чап чӣ дар корай? Бе якдигариш ягон таш ягон кор кардан наметонистанд. Ҳардуш во хӯрдан, ҳамаш созай, бе договор мешаи хеле коро. Простой парень нависондай: чизе дар кор ҳамин кор. Тоҷикистон ба пеш нависондай: ҳамаро шарманда кардаин. Умуман чанд комментарияро ки агура хондем барое ки дар як мавзӯъ тааллуқ доштанд. Видео кардем, апрос гузарондем дар Москва. Оиди Барон ва Абдурозиқ пурсидем аз
муҳоҷиро ва аз шаҳрвандои рус оё мешиносанд ҳавайро ва оё аз конфликти ҳамё дарак доранд ё ин ки не. Ва дар умум бигирем, агар ман шахсан худам даруни ҳамин конфликтҳо худма қуш карданӣ нестам. Просто барои контенти нав кардан аввалин барномаро ҳамун гуна кардам ва аз шумо пурсидам ки ба монанди ҳамин барномаҳо кам агар бикунем шумо розиян ё ин ки не, фикротона дар комментария бинависонед. Ва ногуфтанам оне ки агар мо ҳамун гуна барномаҳоро кунем, барномаҳои мо ҳар намуд дар ҳар мавзӯъ мегзара ва фикр мекунам ки бениҳоят ҷолиб мегзаранд ва кӯшиш мекунем агар ҳамхели барномаҳоро ҳам гузаронем дар доираи қонунӣ оиди ҳамун чиз суҳбат кунем, то ки ба шуморам аз ҳамин барномаи мо як манфиат бирасад. Барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия, шаҳри Москва, бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Баҳриддин нависондаи: салом алейкум сози ака, шумо як хоҳиш дорум. Ба урусҳо савол тиҳем ки барои чӣ Тоҷикистон ба таможни Союз намедрояд ба қарибӣ. Яъне ба милитсияи Федератсияи Россия савол бутии ҷавобот намегардонанд. Ин чиза ман шахсан худам таҷриба кардам. Мора рӯзе ки Москва омадем, як 3 рӯз гузашт, дар метро милитсия мақсад манмон кард ва ҳуҷҷатҳоамона тафтиш кард. Ҳуҷҷатҳои мо 100% хашигири худо ҷавоб мон дод. Ва баъд аз пеши ҳамун милитсия ки рафтем, ман худам дар худам савол додам ки оё ман ҳақ дорам ҳамёро мисол чихеле ки уво мара ман кардан, ман милитсияра ман кунам, қатшон гап занам. Ва ҳамин чизда мақсад ба худам як цел мондам, гуфтам ман ягон милитсияра ман мекунам, худам ман ӯро савол метавам. Ҳамин хелам шид ва ду корманди милитсияра дар Федератсияи Россия мо ман кардем ва ба наздшон рафтем, саволшон додем ки оё шумо ба саволҳои мо ҷавоб мегардонед, агар саволҳои ба шумо пешниҳод кунем ки дар бораи муҳоҷиро тааллуқ дошта бошанд. Ва дар ҷавоб мора рад кардан ва гуфтанд ки чӣ саволе доред, ба мигратсиони службаи Федератсияи Россия рафта саволтона пешниҳод мекунед. Ин сухана ман бароям хотир гуфтам ки ин бародармон гуфта ягон каса савол бута ягон уруса ба саволҳо ҷавоб намегардонанд ва ман фикр мекунам ки ман худам медонам ҳамун қадарера ки барои муҳоҷират дар корай ҳамун қонунҳоро ман худам медонам ва кӯшиш мекунам ки рӯз то рӯз вақте ки дар инҷа қарор дорам қонунҳои нав ва умуман илми ҳуқуқи ма аз ҷониби кодексҳои Россиярам зиёдтар кунам. Алишо Исмонов нависонда: салом алейкум, раҳмат ба падару модарат ки мо муҳоҷироро хабардор мекунем. Барака дар касбу корот ба пеш вақт. ҳазор раҳмати калом бародар. худованд ҳамаи шуморам нигаҳбон боша ва худованд дар касбу кори ҳар яки мо баракат бита. Муҳаммад Шарофиддинов нависонда: салом алейк акаи Соҳибон, ягон гапҳои рост нест. Хай бародар азиз, гапҳои маро рост ки набоша тамошо накунам, матра маҷбур намекунам ва ҳастанд нафарое ки мавзӯъҳои моро тамошо мекунанд, ягон чизи лозимаро ба худшон меомӯзанд. П.А. нависонда: мара виезда маҳкамаи ному фамилия алиш кунам мехапанд ман. Ному фамилията агар алиш кунӣ, дар ба задани Федератсияи Россия номи пештараи ти набоша, яъне ки отпечатки пальци ти набоша ё ки аз чашмат сканер кардагӣ набошанд, намехапанд. Ва агар ки аз чашмат сканер кардагӣ бошанд, отпечатки споридагӣ бошӣ, ному фамилиятам ки алиш кунӣ, тира метавонанд ки айсари нав якмра депортат кунанд. Зафар нависонда: укол агар барои QR код накунӣ, Тоҷикистон барои аюс омада наметонӣ. Дар аэропорт намепурсанд. Вақте ки ман омадам, моро ягон чӣ напурсиданд. Лек ба ҳар ҳол бадани ҳуҷҷат лозим ай. Тест ҳам лозим ай ва ҳамун ҳуҷҷати ваксинарам лозим ай. фикр мекунам бигирен. Мумкин ҳолатҳое мешавад ки рейд мекунанд ва ҳолатҳое мешавад ки рейд намекунанд. Раҳимов Алишер нависонда: акаи Соҳибон, як савол дорам. Дар радиои Озодӣ гуфтанд аз 10 сомона саршуда то 100 сомона пуло айбайн меравад. Гуфт ҳамира ман хуб сарфам нарафтам, як мефаҳмонди ака, ҳазор раҳмат пешакӣ, Аллоҳ нигаҳбон. Рости гап дар ин бора ман ягон маълумот надорам бародар. Хай мебинам ку чия ба дар барномаи оянда худо розӣ боша мефаҳмонам ки чира дар назар доранд ва ё. Фарҳод Маҳмадов нависонда: салом акаи Соҳибон, як савол. Ман ду паспорт дорам, ҳардуш маҳкамад. Ҳозир якумгиш ҳуй шуд, метавонам Россияро патент кунам? Пешакӣ раҳмат. бале бародари азиз, агар ҳуй шидагӣ бошам метавонӣ. Сория нависонда: акаи Соҳибон, ҳамин ваксинара уколша нагири депортатсия мекунанд? Не бародари азиз, депортатсия намекунанд. Не ки ҳастай баъзе корхонаҳое ки бе ҳамун ваксина гузаштагиҳоро
қабул намекунанд дар корхона. ба ҳамин хотир хуб гузарондани ваксина. як каси дигар нависондаи салом сорвон, шумо як бор худо бигӯед, фақат гаптон документ, як бор аллоҳ бигӯед. бародари азиз, ман дар барномаҳоам ёди худоро мекунам ва берун аз барномаҳоам мекунам, фикр мекунам ҳамин суханта наменависонди хубтар мешид. мисол ҳар як касе ки ёди худо мекуна, зикри худо мекуна, вай ба манфиати худаш мекуна, ба фоидаи худаш мекуна ва ман ин кореро ки кардаистам, ирам ба халқ манфиат дора, ирам ба халқ фоида дора. ман ягон кори безеб намекунам дар видео, мешинам саволои шуморо ҷавоб мегардонам ва видеоро мкунам ягон намуд ролике мекунам ки зарари ҳамун ба мардум нараса. Билол нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, инстаграмтона бигӯед. Инстаграм дар рӯи экран ҳаст бародар, намҷада бидро обуна бошад. Кабилова нависонда: шумо бо ба Тоҷикистон гашта рафтед? Не, мо айни ҳол дар Федератсияи Россия қарор дорем, ҳозираш намҷадаем. Маҳмадализода нависонда: салом алейкум ака, ман 1 соли 7 моҳаи документ накардам, метавонам документ кунам? моҳи сентябр бо қарори президенти Федератсияи Россия ба ҳамаи муҳоҷирон муҳлат додагӣ буданд ки касе ки 1 сола, касе ки 5 сола бе документ гаштагӣ бираванд документ кунанд ва ҳамашона авф мекунанд. вале пас аз муҳлати ҳамун ба итмом расидан, агар касое ки 2 сол 3 сол бе документ гаштагӣ бошанд, бираванд документ кунӣ, имконе ки ора депорт кунанд. HF нависонда: салом алейкум брат, мегуфтен мигратсионкаи гостира патент карда мешава, ай рӯи қонун мигирӣ? Не бародари азиз, мигратсионкае ки вай гости пуркадагиай, ура бояд патент накунанд. дар як ҳолат мешава ки мигратсиони картара алиш мекунанд, работа мекунанд. Не ки мигратсиони картара алиш кардан и аллакай ғайриқонуние, через посредникҳо мекунанд. агар ки биқапанд дар ҳамун ҳолате ки мигратсионкара алиш кардистен, дар ин ҳолатам депорт мешен. Нуриддин Аҳмадзода нависонда: раднои ҳамин ашоти аблава агар баъди 1 декабр биқапанд бизанишон гунаҳгор мешавад? то қадар бораи аблавани дар любой ҳолата агар одамизода бизани, бале гунаҳгор мешавад. мисол мегирем, агар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 110 то моддаи 116 дар бораи лату кӯб кардан, дар бораи азобу уқубат омадагиай ва ҳолати кора нигоҳ кардан ба яке аз ҳамин моддаҳо, ба яке аз қисмҳои моддаҳо, ҳамун шаҳрванд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. дар ягон ҳолат шаҳрванд ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки мисол корманди давлата ё ки шаҳрванди одира сарзаниш кунад, ё ки корманди давлатирам ҳақ надорад ки шаҳрванди одира сарзаниш кунад. бародарони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин. ягон саволи дигар дошта бошед, агар дар комментария саволтона бинависонед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.